мо мефахрем ки дар санъати тоҷик чунин ҳунармандонро дорем. муҳаммад рофе ва нозиябонуи кароматулло. дар назарам гули ранои насими субҳи дам шери дарёи бету дилгирам бету дилгирам фарзандони шодравон кароматуллои қурбон имрӯз меҳмонони даргоҳи мо шуданд. дар хумори падар ҳастанд. ҳамасола онҳо дар якҷоягии барномаи консертии худро барпо мекунанд ки бахшида шудааст ба ёдбуди падари азизу меҳрубон. онҳоро бо самимият пешвоз мегирем. муҳаммад рофи, нозия, хуш омадед. нури дида, тоҷи сар. ташаккур. саломи худро арз мекунем ба кулли шунавандагони азиз. бори дигар хуш омадед. нозия азизу меҳрубон, бениҳоят хушнуд ҳастем ки ба саҳнаи ҳунар боз ҳам баргаштед. мухлисонатон бениҳоят мунтазир буданд ва дар ин ман фосила ҳам инчунин бисёр пазмон шуда будам. дар ин фосила умуман хумори саҳна намегирифт? мегирифт, албатта мегирифт. дар байн ман аллакай ба оина худамро суруд хонда михел вай чӣ хел гӯям фурсат намерас, чун ман ба оилаи мустақил қадам монда будам ки фарзандони хурдсол доштам. хело вақт ба ман имконият намедод ки ман зиёдтар эҷод кунам ва албатта узр мехоҳам аз мухлисони азизам. як чанд муддат дуртар будам ва имрӯзҳо албатта ки кӯшиш мекунам ки он рӯзҳое ки набудам онҳоро пур кунам. ва мо медонем ки имрӯз шумо бо дастони холӣ наомадаед. албатта ки бо таронаҳои нави худ омадед. ҳатман гӯш мекунем. савол чунин аст. саволи навбатиро мехостам ба нозия омода созам, чун муайян шудааст. шунидем шумо аъзои дастаи қаҳрамонҳои мо нез бо сил ассотсиатсияи ҳамкории боздошти сил дар тоҷикистон гаштаед. каме нақл мекарда дар бораи ин мас чорабиниҳое ки шумо иштирок карда будед дар ҳайдарабоди ҳиндустон. маромад. албатта вақте ки ин ассотсиатсия ба ман ҳамин гуна чиз пешниҳод карданд ки ҳамин гуна аст, бояд мо ҳамагон бо мардум ин бемориро фаҳмонем. вақте ки ман фаҳмидам, ин бовар мекунед пештар ман худам бисёр мехостам ки иштирок кунам дар ин чунин ассотсиатсияҳо ки ба мухлисону ба умуман ба мардуми тоҷикистон фаҳмода тавонем ки ин бо бемориҳо табобатшаванда ҳастанд. аз ин доҳгузориҳое ки дар мамлакати мо ҳаст ин нест шавад ва мо ҳунармандон фақат аз шодии мардум бихонем. ва рост дигар вақте ки ман пештар аз ин як дӯсти ман ба беморӣ дӯсти оила беморӣ чунин бемориҳо касал шуда буданд ва мо ҳама вақт дуогӯ будем ки шифо ёбанд ва шифо ёфтам ва ман ҳамон ҳангом ваъда дода будам ки ба ҳамаи беморон то қадре имкон дорам ман метавонам, аз дастам мебиёяд, ман албатта кӯшиш мекунам ки мадад карда тавонам ва фаҳмода тавонам. имрӯз хушбахт ҳастам ки дар ин ассотсиат ман сафири ин мубориза бар зидди сил ҳастам ва хушбахтона мо рафта дар шаҳри ҳайдарободи ҳиндустон низ дар конференсии юнин конференсии 50-солагии конференс ҷамъ шуда будем ки унҷо ман ҳам иштирок кардам ва бисёр хушҳол шудам ки аллакай моро мардум дар тоҷикистон ҳам ин бисёр мардуме ки бехабар буданд аз ин чиз воқиф гаштанд. ин хушбахти ҳар як фарди тоҷик аст ки инро албатта бояд фаҳманд ки ин беморӣ аз ин ҳазар накунанд, албатта дар вақташ рафта тавобат кунанд. ин тавобатшаванда аст ва ман ба ҳамаи эшон ки аз ин беморӣ азият мекашанд шифои комили таманно дорам ва ба ҳама гуфтанӣ ҳастам ки натарсед, ба пеш ин
тавоба шаванда аст. дар мавриди оне ки мегӯед ки дар ҳайдаробод будед ва маълумоти бештарро ҳам низ дар он ҷо мардуми мо ҳам низ пайдо кард, шумо ҳам пайдо кардед. як чиз дигарро гуфтан ба маврид аст ки гуландом чӣ тавре ки ту ҳам медонӣ, ман дар анамон форуме ки зиёда аз 1,5-2 ҳазор одам ҷамъ шуда буд, ман ҳам низ дар он ҷо иштирок карда будам ва як чиз дигарро ман гуфта метавонам ки лаҳзае ки Нозияи Канодо баромад мекард, он гуна мардуми тамоми дунё истиқбол мегирифтанд ва намояндаҳои тамоми кишварҳои дунё дар он ҷо ҳузур доштанд, ҳам мерақсиданд аз ҷониби мардуми ҳам африқову аврупову дигару дигар хушҳол мешуданд. дар ташаккури зиёд мегӯем ки дар ин иқдом, дар ин мас чорабиниҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ баргузор мекунанд, шумо Тоҷикистонро яъне ки муаррифӣ кардед ва дар он ҷо баромад кардед. ва медонем ки як вазифаи боз аз ҳама муҳимтарини Нозиябону ин ҳам бошад консертҳои хайриявиро боз барпо кардан, бахусус ба он нафароне ки ниёзманд ҳастанд ва дасти кӯмакро мунтазиранд. ташаккур мегӯям ки ҳастед Нозиябону азиз меҳрубон, саломат бошед. хуб, Муҳаммад Рафӣ, шумо низ хаста набошед, ҳолон ки савол ба шумо аст. дӯстони азиз, агар ки саволе дошта бошед метавонед ба Viber чат ирсол кунед ба рақами 284 ва ё ки ба рақамҳои зерин 446107 занг бизанед. суҳбатро идома медиҳем ва Муҳаммад Рафии азиз, мактабе ки берун аз шаҳр бо номи падаратон шодравон Кароматуллои Қурбон кушода шудааст, онро худ роҳбарӣ мекунед? рости гап, ин мактаб дар шаҳри Кӯлоб пештар буд ва имсол хушбахтона аз нав шуд, албатта ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии Тоҷикистон, пешвои миллатамон муҳтарами Моли Раҳмон, бино аз сари нав сохта шуду ба истифода дода шуд ва ман дар он ҷо ҳамчун аъзои оилаи падарамон, ман Нозияҷон даъват шуда будем барои кушодани ин мактаб ва вақте ки рафтем, рости гап бениҳоят хурсанд шудем аз оне ки аввал ин ки мактаб ба номи падари бузургворамон ва дуюм ин ки бинои хуб, нав бо тарзи замонавӣ ва дар он ҷо ки донишҷӯён дохил мешаванд, мехонанд ва мекунанд, ман ҳамчун овозхон, ҳамчун санъаткор, ҳамчун аъзои ҳамин оилаи падарамон ваъда додам ва ваъда медиҳам ки ҳар коре ки аз дасти мо мебиёяд барои дарси илм мусиқӣ омӯхтану дигар мо хизмат мекунем. ташаккур мегӯям Муҳаммад Рафӣ. ва дар ин ҷо бошад аллакай ба SMS портали мо омада расида савол аз Мағфират. мепурсанд Муҳаммад Рафӣ бо сароянда Мансур дуэт сароянда нестед? шояд дар оянда шавад, ки медонад. умуман чӣ нақшава аст умуман дар ояндаи наздик? мумкин санъаткор ҳама вақт кӯшиш мекунад ки сурудҳои нав дошта бошад, албомҳо кунад барои мухлисонаш ва инам бошад. аз тарафи мо дар оянда ниятҳо хело ва хело зиёд ҳастанд ва фикр мекунам ки то вақте ки ҳастем барои мухлисои азиз сурудҳои нав, консертҳои нав эҷод мекунем то ки онҳо хушҳол бошанд. ту Муҳаммад Рафӣ ҳастӣ ва ё ки Муҳаммад Рофе ҳастӣ ва ё ки Муҳаммад Рафӣ ҳастӣ? дар ҷавоб ин лаҳза мегӯяд худаш. бисёр дуруст гуфтед ки ҳар мухлис ба таври худаш номгузорӣ кардааст. Муҳаммад Рофеам мегӯянд, Абдурофеам мегӯянд. аслан Муҳаммад Рафӣ хай ҳама медонад, шукри худо. боз дар хона бошад Рофӣ мегӯянд. Рофӣ. инам низ бо як меҳру муҳаббат кӯтоҳ карда ба шумо нозак ноз мегӯянд маро Рофи ба таври кӯтоҳ вақт кам аст. хуб, акнун дар мавриди биёед консерт суҳбат мекунем. ман медонам бори дигар такрор кардани ман ба маврид аст ки дар мавриди умудабинӣ аз ҷониби ду сарояндаи хушовози эстрадаи тоҷик бениҳоят тайёрии ҷиддӣ мебинанд, заҳмат мекашанд то ин ки консерт бо як дараҷаи хуб рӯи кор барояд. тайёрии шумо чӣ гуна аст имрӯзҳо? чӣ мухлисонро интизор аст? ман медонам ки сюрпрайзҳои шумо аз ҷониби ҳарду шумо ҳатман дар ҳар як консерт аст, ин ки ин як таронаи нав бошад аз ҷониби ҳардуи шумо? хулас мехостам бишнавем ин лаҳза. ташаккури зиёд. ҳар соле мо консерт барпо менамоем, ҳаракат мекунем ки ҳар консерте ки мегузарад мешавад аз консертҳои гузашта фарқ дошта бошаду боз пештар бошаду хубтар. ва шукри худо ки ҳамин хелам ҳаст. ҳар сол мо як
چون که شما گفتید یگان سورپریز یگان نویگری میکنیم البته و امسال هم باز خوشبختانه بسیار سرودهای نو هست. البته در اونجا باز سرودهای پدرم هست که به این نمیشود و باز یک سورپریز دیگر که نازیه جان امروز روی صحنه بر آمد، باز روی پورا روی صحنه بر آمد. فکر میکنم که بسیار مخلصانش پزمان بودند یک چند سال اخیر. خدا خواهد سنه 29 نوامبر ما رو روی صحنه میبینند. باز نصیب کرده باشد. میخوایم که بیان از نزدیک، البته همه ایشون رو دعوت مینماییم و میخوایم که البته اون زحمت های اون شما میدونید خیلی که میدونید دشوار است، بین دشوار است در باری ما کنسرت های پیشتر و ما پیوسته مهنت میکنیم، پیوسته ایجاد میکنیم که بسیار کنسرتی خاطر ما ماند و با مخلصان بسند گردد. همه ایشون رو دعوت مینماییم. مرحبا. و حالا باشه دوستانی عزیز، فرصتی اون رسیده است که بخش آزمونی رو برپا نماییم. اون نفرانی که به سوال ما درست جواب میگردونن پیوسته به کنسرتی هر دوی آنها تحفه برد میکنن. تحفه 2 دعوتنامه به کنسرتی نازیه کرامت‌الله و محمد رفیع با نام خماری پدر. تلفنی ما 446 107 107 زنگ زنید، شرکت ورزید و صاحب این چیپتاها گردید. سلام علیکم. سلام علیکم. روزتون بخیر و شاد باشد. نام شما؟ نام من الهام، روز شما بخیر شاد باشم. مهمانان رو خوش آمدید. الهام گفتید؟ الهام. روز بخیر الهام. روز بخیر الهام. سوال دارید به هنرمندان؟ اول بخش آزمونی رو گذارونیم بعد. ها این خدا. اول که بله برد کنم بعد من سوال را آماده میکنم. خب الهام گوش کنید، با دقت باشید. سوال این لازم از جانب ما از گلاندام آماده کرده می شود. اگر که در حالت شما درست جواب گردوندید بعدا شما برد میکنید دعوتنامه به کنسرتی سرندگان. مرحمت. سوال چنین است: چرا همه ساله کنسرتی محمد رفیع و نازیه سنه تنها 29 سپتامبر نوامبر منظرت میپرسم نوامبر برگزار میگردد؟ جواب شما؟ در این روز استاد کرامت‌الله قربان هم به دنیا آمده. خلاصه خاطر یادبود پدرش. درست است و ما این لحظه باشد قبول میکنیم. و انکنون با شما چی گفتنی هستیم؟ سوال خود رو دید و بعدا صاحب بلیت میگردید و اگر که نه من قدر میگم با نازیه کرامت‌الله که به نبودن آنها صحنه تاجیک تماما رنگ و بوده داشت. از بس که چند شما در صحنه نبودید میگویند که صحنه عموما رنگ نداشت، خسته بود. برای سلامت و باشید. امروز باشد صحنه رنگ آفتابی رو پیدا نمود. سلامت باشید. حتما که ما شما را انتظار هستیم در کنسرت. مرحمت. در اویله فرزندان خود رو تربیت میکنید. بله من راستی کار میکنم، گاهی میشود که من وقتم نمیشود، نه در کار نه در زندگی. شما چه خیلی از این کار میبرید؟ تشکر زیاد. سوالی عجیب. البته برای مادر زن کمتر قیمتر است، مشکل تر است، چون که هم از عهده خانه برآمدن در کار، هم از عهده کار. من شکر میکنم که چنین مادری بزرگ و مهربان دارم که بسیار مرا کمک میکنند در همه حالت در جاده صنعت هم چی بگم دستگیریشون میرسد و در عائله هم در تربیت فرزندانم در نگاهبین آنها نیز مرا کمک زیاد میکنن و البته تنقیسی میکشم، لیکن ما که گفتم که مادرم بسیار که دستگیری مینموند، من این مشکلی رو کم حس میکنم. گلاندام در اینجا بینید زیاد پیام ما رسیده است. میخواستم هر یک پیام رو بخونم زیرا که از ما طلب کرده ایستادم با اسمایل های خود. سلام گلاندام، سلام بیروز و میمانانی عزیز محمد رفیع و نازیه. سوال من بود با نازیه. سرودی کجایی نازیه میسراید، اصلش رو کی میسراید و اگر که امکان باشد در رادیو پخش میکرد حتما کوشش میکنیم این ترانه رو آماده سازیم با شما. و یک سوال دیگر با محمد رفیع دارن. این یک سوال نه خواهش است. خب مرحمت نازیه. البته این یک دوستی عائله‌مون با من این سرود رو پیشنهاد کرد با طوری که این رو فکر میکنم از نپال خواندگی باید باشن. این متاسفانه نامی این صنعتکار رو من نمیتونم،
гуфта чун намедонам ин суруд бисёр ба ман низ хуш омад ва аз ман хоҳиш карданд ки инро ба забони тоҷикӣ гардонда баҳри мухлисон гардон чун ин яъне стилу вай ба худак монанд бале ва ман кӯшиш кардам ки инро то қадри имкон ба мухлисон нағз расонда тавонам ва хушбахтона ин фикр мекунам ки муваффақам шуд. бале дарахат ва шумо бинёед хуб расонидед ба шунаванду зеро ки бинёед дӯст медоранд ин таронаро. хуб дар ин ҷо ҳар гоҳи Муҳаммад Рафиро дар телевизион яъне ки баромад мекунад духтарча мегӯяд ки ана ҷурай дадаҷонам суруд месарояд. агар ягон вақт имкон бошад Муҳаммад Рафи ин али шаър ба мо менависанд бо шумо як акси хотиравӣ гирам то ин ки ҳам духтарча хушҳол гардад ва ҳам дӯстӣ пайдо кунам бо Муҳаммад Рафи Карматулло. бале меомадед ин лаҳзо акс бардорӣ мекунем мо акс мегирем чӣ кор мекунед хоба ба ҷони дил ман хушҳол мешавам ки боз як дӯсти дигар пайдо кунам. ана шунидед марҳамат рақамҳои Муҳаммад Рафи ҳатман дар дасти шумо омода мерасад. ташаккур мегӯем ба ҳардуи шумо ва Нозия бонуи азизу меҳрубон ман мебинам ин қадар бонуи хушсалиқа химчамиён соҳиби се фарзанд шукрона мегӯем ва як сирашро мекушодед сабаб дар чӣ бошад? ман ин қадар кӯшиш мекунам ин қадар бо варзиш машғул ҳастам доимо дар по рост ҳастам ба ин тараф медавам ва берӯз манро доимо булочкача мегӯяд. не дар ин ҷо бошад гуландом як чиз дигар ба ман медони лаҳзае ки гуфтам ки ман каме вазн гирифта истодам меён ки як дӯстам як гапи назад ба назарам ба то ҳам низ талоқ дорад мегӯяд ки конститутсияи то ҳамин гуна аст. Нозия марҳамат. ташаккури зиёд бисёр лутф кардед меҳрубонӣ аст. бовар кунед ман қабл як 4-5 сол пештар шуморо дида будам. шумо ҳам ҳамин хел истодед ҳамин хел ҷавону зебо чӣ хел ки будед. ташаккур ки бисёр комплименти нағз кардед. не дар мавриди гуландон бошад тарозу дигар ман чиз мефарстад бароамон мегӯям. саломат бошед. бовар кунед ягон ин ман аз парвардигорам бисёр шукрона мекунам ки худованд барои ман ҳамин гуна чӣ мегӯянд ҳуснро додааст ва ҳамин гуна яъне ки маро он ҷисмро додааст. ман бовар кунед бо фарзандонам инқадар машғул ҳастам ки шояд ки маро намегузорад ки ман каме фарбе шавам ва чун хурдсол ҳастанд ҳар яки онҳо ба худ талаботи зиёд доранд. инашро ҳама се фарзанди ман хурдсол ҳастанд. ман аз қафои онҳо давотозам зиёд аст. фикр мекунам як машқи ҷисми дигар аст ин барои ман ва дигар ягон сири надорад. бовар кунед ва ин анакун аз ин рӯзи буратан ба дигар зан ҳунармандон як тавсияи хуб мешавад аз Нозияи Кароматулло. бинависед бонувони муҳтарам. хуб дӯстони азиз як бахши озмунии дигар дорем. савол баъри шумо омода мегардад 44 6 107 107 ин аст рақами телефони мо дар студия. он нафаре ки боз ғолиб мешавад ва дар пахши мустақими мо шавад ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонад соҳиби як даъватнома ба консерти ҳунармандон Нозия ва Муҳаммад Рафи мегардад. рӯз бахайр. рӯз бахайр шунавандаи азиз. салому алайкум. номи шумо? шаҳноза. хуб шаҳноза мехоҳед бурд кардан даъватнома ба консерти? нафаҳмидам. бале чаро не хуб кӯшиш кардан лозим аст. савол навқадар душвор аст лек аз рӯи шарт агар ки ҷавоби дуруст гардондед бурд мекунед агар ки не мутаассифона. савол ин гуна аст. мегуфтед Муҳаммад Рафи аз Нозияи Карматулло чанд сол калонтар аст? ба ёд биёрем. апай Нозияро медонам ки 7 феврали 1988 ба дунё омадан. аммо 50 сол 60 сол 70 сол калкулятор дар не бошад. не инро ман медонам то рӯзи зодрӯз дуруст қайд кардам. чаро намедонед Муҳаммад Рафиро субтол дошт? ҷавоби дуруст омадааст. агар апай Нозия ба шумо муроҷиат мекунам. апай Нозия гуфта истодам.
як таронаатонро замзама кунед. ҳатман кӯшиш мекунам ки дар ҳафта замзама кунам як таронаро. Лекин пурсон шудани ҳастам аз Муҳаммадрофи ва Нозия ки инҷо савол тариқи вайберчат омадааст. Ҷавоби дурустро ба мо ирсол кардан. Аслан қабул мекунем ё ин ки не? албатта метавонед ки бихонед. Бале. Дар инҷо як бурон ҳастанд 2 сол апай гавандом акай берӯз 2 сол бале илҳомҷон ба мо менависанд ин акай ҳамун илҳом бошад дигар илҳом бошад ман намедонам леки чанд лаҳзаи пеш илҳомам низ ғолиб шуд лек агар ки шумо гӯед ки иҷозат аст қабул мекунем табрик мекунем илҳом шуморо ғолибият муборак бошад дар ҳақиқат маъзарат мехоҳам бо забони русӣ бошад суҳбат кардам ки зеро ки аз сабабе ки дар инҷо як саволи дигарро мехондам ним забони русию ним забони тоҷикӣ омадааст марҳамат занги телефонӣ ва баъдан суҳбат мекунем. Салом алейкум. саволи омада расидааст аз шунаванда. Хуб, шуморо гӯш мекунем. номи шумо? нигора ситора бону, рӯзатон ба хайру шуд бошад. бениҳоят хушнуд аз он ҳастем ки бо мо дар иртибот мебошед ва акнун саволе дошта бошед. марҳамат. ташаккури зиёд. гудок ҳам ин ҳам саволи хуб аст. бениҳоят ҷавоб ҳамин тариқ мешавад. 44 6 107 рақами телефонии мо. як занги телефони дигар дорем. салом. рӯз ба хайр. номи шумо? апаҷон мо ҳамин Муҳаммадрофи кароматулло хоҳиш мекунем ки суруди падарашон чодравон кароматулло қурбонро кадоме аз сурудашонро замзама кунам? маҳмуди ҷони ишқам соқиби дешароби ҳамин суруда замзама мекарданд. бисёр хушҳол мекунем ва худи ҳозир гӯш хоҳед кард. махмури ҷоми ишқам соқиби дешаробе пуркун қадаки бемай маҷлис надорад обе махмури ҷоми ишқам соқиби дешаробе пуркун қадаки бемай маҷлис надорад обе маҷлис надорад обе. аҳсан мегем ба шумо ва мутаассифона вақт ки бениҳоят кам аст дар як дам чӣ гуна як соат барномаам гузашт рости худи мо нафаҳмидем. аз ин шабоҳатиёнро медиҳад ки суҳбати ҷолиб доштем. дар корҳоятон мо муваффақиятҳои беназирро хоҳонем. бори дигар ҳар яки шуморо дӯстони азиз мо даъват мекунем ба консерти ду ҳунарманди асил Нозия Карматулло Муҳаммадрофи Карматулло ки санаи 29 ноябр соати 17 дар филармонияи давлатӣ ба номи Акашериф Ҷураев баргузор мегардад. ёдрас шудам ба маврид аст ки консерт хотирмон хоҳад буд, зеро ки заҳмати зиёд кашиданд ду ҳунарманди асил, ду ҳунарманди нотакрор, ду ҳунарманди беҳтарин ва бори дигар ба шумо мо танҳо муваффақиятҳои беназирро хонем. ва ҳамчунин бояд қайд кард ки консерт ном гирифтааст хумори падар. барои фармоиши билетҳо ба рақамҳои зери 98 522 99 55 888 98 99 55 занг бизанед. марҳабо ба консерти ҳунармандон Нозия Кароматулло ва Муҳаммадрафи Кароматулло. хушомадед азизони дил. бори дигар нури дида тоҷи сар ба шумо хонободӣ тансиятӣ хушнудиро дар зиндагӣ орзуманд ҳастем ва дар фарҷом як таманниёти неки шумо баҳри кулли мухлисонатон. ташаккури зиёд. имрӯз мо аз шумо миннатдор ҳастем чун ки дар барномаи зебои худ моро даъват кардед. ман ва Нозияҷон миннатдорем ва чунин ба мухлисони азиз мегӯем ки санаи 29 ноябр ҳамаи онҳоро мо дар толори филармонияи давлати Тоҷикистон интизор ҳастем. ташаккури зиёд барои даъвататон. бисёр хушҳол шудем. як суҳбати гарм буд имрӯз ва ҳамаи мухлисони азизро санаи 29 ноябр дар консерти худ интизор ҳастем ва инчунин шумоёнро ҳатман мо мебинем. ташаккури зиёд. мо ҳам низ даъватнома дорем. бале гуфтам лозим аст дӯстон. ва як чиз дигарро гуфтам маврид аст ки мо бениҳоят мехоҳем ки баъд аз консерт бори дигар бо шумо як суҳбат яъне ки як суҳбат кунем дар барнома то ин ки даъват кунем ва масалан ҳамон таронаҳое ки дар онҷо замзама карда мешавад он таронаам низ дар радиои Eze Plus студиям ва бо шумо дар иртибот бошем. телефони мо бошад ин лаҳза менигарем гарм шуда истодааст чунки тугмача ранги ҷилобахши худро нишон медиҳад. мухлисон занг мезананд аммо мутаассифона дар ин ҷо бошад фарҷоми 2 соати барномаи хеш. хоб дар ин ҷо бошад мо тамоматан худоҳофизӣ намекунем чунки танҳо мегӯем дар фарҷом то дидор ҳамроҳ бо Нозия Кароматулло ва Муҳаммадрафи. биёед ба консерт ҳама якҷо мешинем ва ҳаловат мебарем. ташаккури зиёд мегӯям бори дигар ба ҳардуи шумо. дар
ҷудаи санъат доимо муваффақ бошед, доимо дар зинаи аввал бошед. саломат бошед. Don't be scared, we your friends here.